аз таваҷҷӯҳу дастгириҳои рӯзафзони давлату ҳукумати кишвар ба соҳаи маориф сокинону соҳибкорони шаҳри Ҳисор хушнуд гардида дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ бунёду азнавсозӣ ва сохтмони биноҳои иловагӣ дар назди муассисаҳои таълимиро пеша кардаанд. дар ин замина бо саҳми сокинони хайрхоҳ дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 деҳаи Сабзазори ҷамоати деҳоти Алмосӣ ду синфхонаи иловагӣ сохта ба истифода дода шуд ки бо ҳамаи шароити таълиму тадрис муҳайё мебошад. акнун хонандагон дар синфхонаҳои кушоду барҳаво ба омӯзишу аз худкунии фанҳои таълимӣ идома медиҳанд. бошандагони деҳаи Суғдиён низ дар доираи тадбирҳои ободонии маҳал аз ҳисоби маблағҳои худӣ барои беҳтар намудани шароити таҳсили фарзандонашон 4 синфхонаи иловагиро дар назди муассисаи таълимии деҳа бунёд намуда мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. аҳли деҳа аз ин дастоварди хуби меҳнатӣ хушнуд гардида минбаъд низ дар корҳои ободонии дастҷамъона саҳмгузорӣ хоҳанд кард. дар деҳаи тутакаи ҷамоати деҳоти Алмосӣ сокини ҳамин деҳа Асадулло Файзуллоев замини дар ихтиёр доштаашро ҷиҳати бунёди як мактаби дуошёна ҷудо намуда моҳи қабл ба сохтмони бино оғоз карда буданд. инак корҳои сохтмонӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дошта айни замон саҳни муассисаи таълимиро бетонпӯш намуда истоданд. хонандагони ин деҳа масофаи зиёдро тай карда ба муассисаи таълимии дигар мерафтанд ва дар давраи сардиҳо ба мушкилии зиёд рӯбарӯ мешуданд. сокинон ният доранд бинои таълимиро то оғози фасли сармо ба истифода дода барои ҳалли мушкилии фарзандонашон ҳиссагузор бошанд. ҳамин гуна корҳои ободониро аҳли деҳаи Наврӯзӣ низ иқдом гирифта ба сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 124 оғоз намуданд. тибқи лоиҳа иншоот дар ду ошёна бино ёфта аз 9 синфхона ва 3 ҳуҷраи фаннӣ иборат мебошад ва барои 240 ҷойи нишаст дар як баст пешбинӣ шудааст. ҳамчунин дар оянда дар назди муассисаи таълимӣ сохтмони толори варзишӣ ва маҷлисгоҳ дар назар дошта шудааст. пиру барнои деҳа бо азму иродаи хеш чунин амали хайрро саҳмгузорӣ дар ободонии як гӯшаи Тоҷикистони азиз унвон намуда ҷаҳд доранд то иншоотро дар муҳлати муайян гардида бо сифати баланд ба истифода диҳанд. мавриди қайд аст ки дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор сохтмону ба истифода додани 139 синфхонаи иловагӣ ба нақша гирифта шуда танҳо дар оғози соли нави таҳсили 2024-2025 60 синфхона ба истифода дода шуда корҳои бунёдӣ дар дигар иншооти соҳаи маориф идома доранд. ҳамчунин бунёди марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ дар деҳот ба нақша гирифта шудааст ки давра ба давра сохта мешаванд. аз ҷумла дар деҳаи Лолазори ҷамоати деҳоти Алмосӣ як бунгоҳи саломатӣ мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода шуд. бунгоҳи тиббӣ аз ҳуҷраҳои дорugузаронӣ, иммунизатсия, момодоя ва як утоқи корӣ иборат буда бо таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. аз ин баъд аҳли деҳа метавонанд роҳи дурро тай накарда марҳилаи аввалини ташхису табобатро дар деҳаашон гузаранд. ин бунгоҳи саломатӣ шароиту хизматрасонии тиббӣ ва дастрасӣ ба табибонро дар деҳаи Лолазор беҳтару хубтар хоҳад кард. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. ахбор.